маро мешинохтанд, яъне чи китобҳо кӯҳна шудан. Ман бо ин фикр розӣ нестам. Ман ягон камбудия надорам. Барои маблағ кор намекунам. Шумо гуфтан гиред, шумо гуфтан гиред. Я наблюдаю, как я умираю. Барои ман инсон ояд бас аст. Шумо ба ҷавоб. салом мегӯям ба кулли тамошобинони азизи телевизиони Азия. Ин аст барномаи роз вобастагӣ дорад бо мусоҳиба. ва дар ин барнома меҳмон мешаванд нафарони шинохта ва нафароне ки дар ҳар гуна кору пайкор аллакай муваффақ шуданд. ва имрӯз нахустин барномаи мо аст. Меҳмони барномаи мо коргардони шинохта Суҳроб Шехов. мо шуморо хушомадед мегӯям. Ташаккур барои даъват, хеле шодам. мо вақте ки расонаҳои шуморо пайгирӣ кардем, дидем дар он ҷо навишта шудааст ки ҷои таваллуди шумо шаҳри Астрахани Федератсияи Русия. бале, ман дар Федератсияи Русия таваллуд ёфтам ва пас дар шаҳри Конибодом, аслан ҷои зисти ман шаҳри Конибодом мебошад. ки дар он ҷо тамоми хешу таборон, авлодон дар ҳамон ҷо ҳастанд. ҳозирам дар он ҷо зиндагӣ мекунед? бале, ҳозирам хонаи асосиямон дар шаҳри Конибодом аст, вале 10 соли охир ман дар шаҳри Хуҷанд ҳастам. дар шаҳри Хуҷанд. шумо соли 2014 ҳамчун коргардони ҷавон аз ҷониби ташкилоти байналмилалии дафтари Швейтсарӣ ба театри Илҳоми Ҷумҳурии Ӯзбекистон сафарбар шудед. оиди ин сафар чӣ гуфта метавонед? бале, ҳар як 2 сол дар шаҳри Тошканд лабораторияи коргардонҳои ҷавони Осиёи Миёна баргузор мегардад ва ҳамон соли 2014 аз Тоҷикистон ман боз як нафар дӯсти ман, 2 нафар мо иштирок кардем, ки дар он ҷо аз дигар кишварҳои Осиёи Миёна низ коргардонҳои ҷавон иштирок варзиданд ва он лаборатория дар муддати 1 моҳ давом дод ва мо як мактабҳои нави театреро ба мо омӯзонданд. яъне ки барои идома додан ки бозам пурқувват шудан оиди кортон? бале, бале, ин як чӣ гӯям, як дарси иловагӣ аст, ки бо дигар равандҳои мактабҳои театрӣ мо бояд омӯзем ва ин як чизи навоварӣ буд барои тамоми иштирокчиёни ин лаборатория, ки барои мо хеле барои корҳои ояндаи мо ин як чизи даркорӣ аст. шумо соли 2017 мехостед истеъдоди коргардонии худро дар соҳаи филмсозӣ санҷед ва инчунин ҳам филм низ яке аз филмҳои бадеиро ба навор гирифтед бо номи Ашки ҷудоӣ. оиди ин чӣ хулоса баровардед? албатта ман коргардони театр ҳастам, ман коргардони синемо нестам ва вақте ки соли 2017 ҳамон як гурӯҳи бачаҳо омада илтимос карданд, ки ако ҳамин шумо коргардона шавед, ман гуфтам охир ман кино нагирифтам. баъзан ки не шумо метавонед. Баъд ин бачаҳо аз чанд кас маслиҳат пурсиданд, ки масалан киро коргардон гирем ва чанд нафар устодони бузургоне ки дар Душанбе фаъолият мебаранд, онҳо маро тавсия доданд ва бо тавсияи онҳо як хел омаданд, не шумо коргардон мешед. баъд ман барои худам гуфтам, ки чаро не, бигзор як бо санҷам, ки ман оё аз уҳдаи филмбардорӣ мебароям ё не. ва баъд ҳамин хел ҳам шуд, ки мо дар шаҳри Истаравшан қариб тӯли 1.5 моҳ ё 2 моҳ як сабти филми калони бадеиро гирифтем. ин аввалин кори коргардонии ман дар соҳаи синемо буд ва дар он ҷо дар ин лаҳзаҳои сабт ман бисёр чизҳоро омӯхтам барои худ ва дарк кардам, ки яъне барои ман як шавқовар буд, ки як худро дар як соҳаи дигар санҷам. хуб, чӣ хулоса борад? оё метавонистед ки ҳамчун коргардони филм ҳам шавед ё ки не? албатта, вақте ки эҷодкор касби худро дӯст медорад, вақте ки ҳунарманд касби худро дӯст медорад, ин санъат аст. санъат сарҳад надорад ва ҳар як ҳунарманд метавонад маҳорати хешро, истеъдоди хешро дар ин ё он самти санъат санҷад. ва ман гумон мекунам, ки ин хел чӣ гӯям, ин хел корҳо дар пешанд ва бояд зиёдтар шаванд ва ман бояд худро ҳам дар соҳаи синемо, ҳам дар соҳаи клип ба навор гирифтан ва боз дигару дигар санҷам.
хуб клип ба навор гирифтан гуфтед. албатта ман чӣ гӯям вақте ки сарояндаҳо албатта муроҷиат мекунанд барои як омода намудани сценарии клип тарона ва сабти он. Масалан ман бисёртар бо Рустам Азимӣ кору фаъолият кардам ки вай аввалин қадамҳои хешро дар ин ҷода монда истода буд ва мо бо ӯ ҳамкорӣ кардем, зеро ки мо дӯст ҳастем ва ҳамкор будем дар он вақт ки мо ҳарду дар як театри драмаи русӣ ба номи Александр Сергеевич Пушкини шаҳри Бӯстон кору фаъолият мебурдем. Яъне ки бисёр аз клипҳои Рустам Азимиро шумо менависед? пештар аввалин клиптаронаҳояшро мо бо ҳам мекардем. ҳоло ҳам ҳаст ҳамкорӣ? ҳоло ҳам ҳамкорӣ ҳаст, ҳоло ҳам суҳбат мекунем, зангҳои телефонӣ ҳаст, вохӯриҳо ҳаст, маслиҳатҳо ҳаст ва вале клип нест. Клип ҳам ҳаст, чаро нест? Клипҳо ҳам ҳаст ва дар оянда нақшаҳо ҳам ҳаст. Ва ман чӣ гӯям, сароянда набояд бо як равия кор кунад. ин маслиҳатро худи ман ҳам медиҳам ки сароянда бояд бо дигар коргардонҳо низ корашро идома диҳад, яъне барое ки рангобаранг шудан. Масалан дунёи ман як аст, дунёи ман ҳамчун коргардон як дунё аст, вале мардум мехоҳанд боз бо дигар дунёҳои эҷодӣ шинос шаванд. Барои ҳамин чӣ қадар сарояндаҳо бо ҳар намуд коргардонҳо кор кунанд, бо дигар операторҳо кор кунанд, ман гумон мекунам ки муваффақтар мешаванд. беҳтарин. ҳамчун шумо коргардони ҷавон вақте ки ба театри масҳака ва мусиқии Камол Хоҷандӣ омадед, чун дар он ҷо ҳастанд ҳунармандоне ки аллакай таҷрибаи зиёд доранд, шуморо чӣ гуна қабул карданд? хеле хуб қабул карданд, зеро ки ман аллакай вақте ки ман дар театри русӣ ба номи Александр Сергеевич Пушкини шаҳри Бӯстон фаъолият мебурдам, онҳо аллакай аз кору фаъолияти эҷодии ман бохабар буданд ва маро ҳам мешинохтанд ва ҳамчун коргардон маро мешинохтанд. Вақте ки ман омадам, маро хеле хуб қабул карданд. асосан ҳунармандони ҷавон ки дар паҳлӯи ман буданд дастгирӣ карданд. Албатта оғози ҳар як кор дар ҷои нав ин хеле мушкил аст ва ман гумон мекунам ки ҳоло ин театр барои ман як хонаи худам шудааст ки ман дар он ҷо хеле худро озод ҳис мекунам ва кору фаъолиятамро пеш бурда истодам. яъне ки хуб қабул карданд? албатта қабул кардам. Ман чӣ гӯям, чӣ қабул карданд? давомаш аллакай хуб қабул карданд. Не, хуб қабул карданд, зеро ки ман чӣ гӯям, ягон хислатҳои баъди инсонӣ надорам ё ягон ба фикрам ман ягон камбудие надорам ки яъне сабабе нест ки маро бад қабул кунанд. Ман гумон мекунам ки хеле хуб қабул карданд. хуб вақте ки шумо омадед чӣ камбудиҳо дошт театри Камол Хоҷандӣ? дар ҳар давру замон театр буд, ҳаст ва мемонад ва дар ҳар давру замон театр камбудиҳо дорад ва ман гумон мекунам ки ҳар як коргардоне ки ба театр меояд бо нигоҳи худ, яъне аз диди худ он камбудиҳоро ислоҳ мекунад. Ва вақте ки ман омадам ба театр яъне фаъолияташ хуб буд ва намоишҳои беҳтарин буд ва ман ягона дар он ҷо мақсад гузоштам ки ман бояд ин театрро ба яъне берун аз хориҷи кишвар шинос намоям. Яъне ҳамчун коргардон мақсади асосии ман ҳамин буд ки намоишномаҳои ҷолиби диққатро рӯи саҳна гузорам ва театрро дар арсаи ҷаҳонӣ муарриф кунам, чунки солҳои пеш театр хеле як чӣ гӯям, шукӯҳи баланд дошт. Театр як обрӯи эътибори баланд дошт ва ба бисёр кишварҳои дунё сафар мекард. ва як лаҳзае шуд ки хомӯшӣ шуд. Як лаҳзаи хомӯшӣ ба он маъние ки театр сафар намекардагӣ шуд ба кишварҳои хориҷӣ. яъне ки намоишномаҳои театри масҳака ва мусиқии Камол Хоҷандӣ ба дигар мамлакатҳо сафар намекард. яъне сафарҳои ҳунарӣ кам буданд. Барои ҳамин ягона ман ба худ як мақсаде гузоштам ки ман бояд санъати театри тоҷикро ба ҷаҳониён муаррифӣ кунам. Чӣ хеле ки ин корро пеш аз ман дигар устодону коргардонҳои муваффақ ин корро карданд ва ман ҳам хостам ки пайрави онҳо бошаму як кӯчак бошад ҳам саҳми худро дар ин самт гузорам. ин нақша малакаи амалӣ шуд?
бале нақша амалӣ шуд ва ман мехоҳам ки боз давом диҳад, зеро ки мо дар соли 2019 ба ду давлати хориҷӣ сафар кардем, дар ду фестивали байналмилалӣ иштирок намудем бо намоиши Табиби Паррон ки аз рӯи асари драматурги шинохта Жан-Батист Малер аст ва ин асар аллакай ба тамоми ҷаҳониён шинохта аст ва ман ҳамчун коргардон бо ҳамроҳи ҳунармандон ин асарро гирифтему ва ба таври миллӣ, ба таври тоҷикӣ рӯи саҳна гузоштем ва ман гумон мекардам ки бо намуди Малерро бо тарзи тоҷикии миллӣ дидан барои дигар хориҷиҳо, барои ҷаҳониён ин як чизи нав мебошад. Ба ҳамин хотир мо хостем ки ин намоиши Табиби Парронро ба фестивалҳои байналмилалӣ пешниҳод намоем. Вақте ки мо дар фестивалҳо иштирок кардем ва хело ҳам баҳои баланди аъзои ҳакамон ва худи тамошобинро сазовор шудем. хуб, инҷо мо дар як мусоҳибаи шумо фаҳмидем ки боиси қайд аст ки баъд аз намоиши Табиби Паррон фарҳангшиносону таҳиягарони Иёлоти Муттаҳидаи Амрико онро харидорӣ намуданд. Чӣ гуна будин? Албатта вақте ки мо дар шаҳри Қазон будем дар фестивали Наврӯз 2019 дар он ҷо 29 театрҳои дунё иштирок варзиданд ва намоиши моро хеле хуб қабул карданду ва дар он ҷо як статистикае буд ки 7 беҳтарин намоиши фестивал буд ва дар он 7 беҳтарин намоиши фестивал намоиши Табиби Паррон низ буд. Вақте ки намоиш анҷом ёфт, бисёр дар он ҷо як мунаққидони вай буданд аз Амрикову, аз Руминияю, аз дигар кишварҳо буданд ки онҳо хеле як баҳои баланд доданд ва гуфтанд ки мо талабгори он ҳастем ки ин намоишро дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрикову, дар Руминию, дар дигар боз кишварҳо намоиш диҳад. Он бисёр хуб мешуд. То онҳо як таклиф карданд ки бисёр як диққатҷалбкунанда аст, яъне Малиерро бо сад намудаш мо дидаем, аммо бо намуди тоҷикии миллӣ ки дар он ҷо боз як асбобҳои мусиқии миллӣ менавозанду сурудҳои фолклории тоҷикӣ дар он ҷо иҷро карда мешавад, яъне барои онҳо ин як чизи нав буд. намоишномаҳои театр хеле ҳам зиёд ҳастанд, мо инро медонем ва яке аз сабабҳои ба театр нарафтани тамошобин, инро аллакай ба фикрам тақрибан 100 нафар ба шумо гуфтагӣ аст. хуб, манам савол дорам ки барои чӣ тамошобино намеравад? Мо аз як нафар аллакай пурсон шудем, аз як ҳунарманд, ва мегӯянд яке аз сабабҳои нарафтани мардум ба театр ин ҳам бошад мухлис надоштани ҳунармандони ҳамон театр аст. шумо чӣ мегӯед барои ин? актер агар мухлис надошта бошад, ӯ театр бояд баст. Мардум тамошобин ба хотири актер театр меравад. Не, ман бо ин фикр розӣ нестам, зеро ки ман чӣ ки гуфтам, дар ҳар давру замон театр буд, ҳаст ва мемонад, мухлис ҳам буд, ҳаст ва мемонад. Яъне ҳамаи театрҳои тоҷик, аз ҷумла театри Хоҷа Камоли Хуҷандӣ мухлисони худро дорад. Яъне шуморааш кам аст. Масалан, як дақиқа, вақте ки ҳунармандони театр шуморо тамошобин намешиносанд, тарзи кори онҳоро намедонад, чӣ гуна метавонад равад ба театр? Масалан, агар худи шумо ба 5 намоиши театр раведу иштирок кунед, шумо аллакай барои худ 1 ё 2 нафар ҳунармандро ба қалби худ қабул мекунед ва онро дӯст медоред аз рӯи нақш офарии ин ё он ҳунарманд. Вақте ки тамошобин ба театр намебиёяд, аз ҳунари ҳунарманд бохабар нест, яъне лаззати нақш офарии ин ё ҳунармандро эҳсос намекунад, пас читар вай бояд ин ҳунармандро дӯст дорад? яъне вақте ки мо ба як ҷо рафтан мегирем, он ҷо агар ки ба мо як эҳсоси гармӣ диҳаду, яъне чӣ гӯям, мо худро дар он ҷо нағз ҳис кунем, хушбахт ҳис кунем, мо албатта он маконро дӯст медорем. ман гуфтанӣ ҳастам ки агар тамошобин ба театр биёянд, намоишҳои театрҳоро бинанд, барои ҳунармандро дӯст доштан бояд 2-3 ё нақши ин ё он ҳунармандро бояд дид. то набинанд аллакай албатта вақте ки шумо як маводро намебинед, як чизро намебинед, шумо чӣ тар онро дӯст медоред? барои ҳамин ман таклиф мекунам ки тамошобин ба театр биёянд. Масалан, дар ҳар намоиш ҳар ҳунармандон бозим иштирок мекунанд. бозам яке аз сабабҳое ки мо аз нафароне ки дар кӯча буданд аллакай пурсидем ин саволро, мегӯянд билетро
маҷбуран мефурӯшанд. Ин чӣ мегӯед? гӯш кунед, ҳозир на фақат театр, ин як дарди доғи имрӯзии ҷомеа аст. фақат мегӯянд ки театр холист, намоишҳои беҳтарин нест, яъне ҳунармандони вай нест. Не, ман гумон мекунам ки на фақат театр холист, китобхона ҳам холист, осорхона ҳам холист, кинотеатрҳо ҳам холист. яъне он китобҳое ки дар китобхона буданд, чаро пештар онро мехонданду ҳозир намехонанд? яъне чи китобҳо кӯҳна шуданд ё ин ки мазмуни мундариҷаи он худро гум карданд? Не, албатта, барое ки пештар мардум аз пайи ғизои маънавӣ буданд. пештар мардум бо ғизои маънавӣ худро хушбахт ҳис мекарданд. ҳоло бошад бо як мурури замон мардум аз пайи ғизои моддӣ ҳастанд. бояд чӣ кор карда лозим барои ин он вақте ки дар як шабонарӯз 24 соат барои инсон масалан ҳаст, онро бисёртар мардум барои дарёфт намудани ғизои моддӣ сарф мекунанд. яъне мегӯянд ки агар ман ба театр равам, 1 соат нишинам, 10 сомони худро ман сарф кунам, ҷои ин ба ман 1 соат метавонам 50 сомон кор кунам. яъне ғизои моддӣ заруртар назар ба ғизои маънавӣ. чӣ кор кардан лозим аст барои инро бартараф кард? мардумро бояд аз хурдӣ бояд ба китобхонӣ вай кардан да кор, чӣ гӯям, машғул доштан да кор. мардум бояд ба китобхонӣ одат кунанд. яъне ҳозир бисёриҳо ҳастанд, албатта ҳастанд ки гап дар сари, медонед чӣ, гап дар сари наомадан ё наомадани тамошобин нест. ҳастанд, буданд ва мемонанд, аммо ҳозир шумораи онҳо кам шуда истоданд. бале, шумораи хонандагоне ки ба яъне китобхона мераванд кам аст. шуморае ки он нафароне ки ба осорхона мераванду аз таърихи халқи тоҷик шинос мешаванд, онҳо кам ҳастанд. яъне ман гуфта истодам ки ғизои маънавӣ ба як дараҷаи дуюм фаромадааст. масалан хай китобхонаю осорхона мо як су гузарем, агар худи театрро назар гирем, бояд чӣ корҳоро ба анҷом расонем ки бояд ба театр биёянд мардуму тамошо кунанд намоишномаҳои ки коргардони Суҳроб Шехов аст. масалан ман ба шумо як чизро мегӯям, мумкин ки худатон ба ин савол ҷавоб гиред. вақте ки мо намоиши табиби Парронро ба давлати Қазоқистон бурдем, дар он ҷо 700 нафар ҷои нишаст буд ва дар он ҷо хонандагони мактабҳои синфҳои 10-11 буданд ва донишҷӯён буданд. ва дар он ҷо вақте ки намоиш оғоз шуд, 700 нафар ҳамин хел ором нишаста гӯш карданд, аммо забонро намедонанд, забони тоҷикиро намедонанд. масалан дар он ҷо синхрони переводе ки мо бо забони русӣ кардем, барои 40 ё 50 нафар буд, он нафароне ки масалан аз дигар кишварҳо омаданду ва аъзои ҳакамон буданд, аммо онҳо забонро намедонанд, лекин бо як оромӣ тамошо карданд. ҳатто дар лаҳзаҳои ин намоиши табиби Паррон онҳо қарсак заданд, ханда карданд, лекин забонро намедонанд. яъне театр, санъат ин забон надорад. мо метавонем як намоишро монем, бе забон ҳам ин чиз бояд писанди тамошобин гардад. ва вақте ки дар он ҷо ҳама баромадаем, як 10 дақиқа рост истода қарсак задан барои ҳунармандони театри Хоҷакамоли Хуҷандӣ, ман дар он ҷо ба худ як савол гузоштам ки чаро дар тоҷикистон ҳамин нест? чаро моро дар берун қадр мекунанду дар дохил не? фаҳмидед? яъне аз ин хулоса баровардан мумкин ки сатҳи намоишномаҳои театрҳои Тоҷикистон паст нест. яъне ҳунармандони театри тоҷик аз дигар ҳунармандони дигар кишварҳо ягон камбудие надоранд. яъне мактаб як аст. он мактаби театрие ки масалан дар тамоми дунё таҷриба мекунанд як аст. мактаби асоситарин бисёртар театрҳо аз мактаби Константин Сергеевич Станиславский истифода мебаранд. мактаб ҳамон аст. ҳунармандон ҳам яъне тамоми вуҷудашонро мебахшанд барои як нақшро офаридан. ин кори осон нест. аммо чаро ҳунари моро дар худи дар дохил қадр намекунанду дар берун қадр мекунанд? ин як саволе ки масалан ҳамон лаҳза ба сари ман омада буд ва ман намегӯям ки ҳунари моро дар дохил қадр намекунанд. боз як бори дигар мегӯям, дар ин ҷо шумора кам шудааст. яъне ҳоло ҳам ҳастанд он нафароне ки ба театр мебиёянд. ҳамин намоиши табиби Паррон, намоиши Булбули Хуҷандӣ ки масалан мо дирӯз бахшида ба 700-солагии Камоли Хуҷандӣ гузошта будем. намоиши Исёни Арӯсон ки аз тарафи ҳунарманди мардумии ҷумҳурии Тоҷикистон устод Сайрам Исоев ба рӯи саҳна гузошта шудааст. ҳар як намоиш мухлиси худро дорад.
مثلا مخلصای طبیبی پارون دیگر، مخلصای SMS که دیگر، مخلصای بلبلی خوجان دیگر. یعنی این مو نمایش ها در همه ژانرها روی صحنه گذاشته می شود. یعنی مثلا اگر که شما هجوی را دوست دارید، شما به نمایش هجوی می روید. اگر شما شعر و غزل را دوست دارید، شما به نمایش بلبلی خوجان می روید و از غزل های شاعری بزرگ کمال خوجندی حلاوت می برید. یعنی هر یک نمایش مخلص خود را دارد. خب ما بسیاری از عکس‌های شما رو در رسانه‌های اجتماعی شما، دنیای مجازی شما لکه دیدیم که در آن رسم‌ها یکی از چیزهایی که ما رو دقت ما رو جلب کرد این هم باشد انگشترین نگاهی شما است. برای چی؟ مثلا من در بسیار از نفران هستند عموما ندارن همین چیز رو، لیکن اولیدار هستند. در شما همین چیز هست، همه وقت در همه عکس‌های شما این چیز هست. البته برای چی هست این یگان این روزا مسئله کرد. بله، وقتی که من خانه‌دار شده بودم سال 17 سپتامبر سال 2011 و همین انانه رو در همه توی مراسم ها میکنن البته. و وقتی که همین انگشترین رو ما با هم دیگر تقدیم کردیم، من دیگر فکر نکردم که این رو باید گیرم یا نگیرم. برای من یگان چیزی وای نیست. یعنی یک رمزی چی گویم، رمزی ناتمامی، چی گویم، رمزی محبت است که اون باید نباید انجام یابد. و من به این چیز اینقدر اهمیت جدی هم ندادم، لیکن شما من اهمیت دادید. خب بهترین. با پول چگونه مناسبت میکنید شما؟ پول را دوست نمیدارم. چگونه؟ اگر من پول را دوست میداشتم من این کسب را انتخاب نمیکردم. برای که وقتی که من به فدراسیون روسیه همچون دانشجو داخل شده بودم به حیث کارگردانی، در آنجا یک پروفسور بودن، بسیار یک پروفسوری شناخته. اون کس یکم روزی که ما تمام یکم کورس یعنی 2 سپتامبر بود، همه ما رو جمع کردن و گفتن که خب با چه مقصد شما به اینجا اومدید، چه مقصد دارید؟ هر کس گفت که من میخوام اکتور شوم، من میخوام ستاره شوم. ما یکم کورس یک کودک هستیم و در اون بعد معلم گفتن که کی میخواد بای شود. در آنجا یک 3-4 نفر دست برداشتن. یکی از آنها شما؟ نه، من نبرداشتم. کی میخواد بای شود و 4 نفر برداشتن دست رو. بعد آنها رو خیزاندن. معلم بعد گفتن که جدی گفتن که شما به جواب، شما اکتور نمیبراید. اگر که شما بای شدن خواهید، یعنی با هنرمندی بای شدن ناممکن است. تئاتر یعنی به قبل روس‌ها میگویند که благородная, но не благодарная профессия. برای همین در این کسب هنرمندی بای شدن ناممکن است. برای که شما وقتی که یک نقش رو میگیرید، وقتی که یک نمایش رو میگیرید، شما شب و روز خود رو در همون تئاتر صرف میکنید و برای یک معاش کار میکنید. یعنی ما باید انتخاب میکردیم. اگر من راهی پول رو انتخاب میکردم، من باید به دیگر ساحه میرفتم. وقتی که من راهی صنعت رو انتخاب کردم و برای من این غذا یعنی کیفیت دیگر میبخشد، من این کسب رو انتخاب کردم. برای همین من میدونم که من بای نمیشوم. از زندگی شما چگونه؟ زندگی میگذرد، زندگی گذشتن میگیرد. زندگی برای من وای نیست. یعنی گشنه نمانیم، تشنه نمانیم، بس است. برای من پول رو دوست نمیدارم. پول این یک همچون یک داروی تلخ. پول تلخ است، چقدر که دارو تلخ است و اون رو مردم استعمال میکنند برای که سلامتی خود رو. تلخ است لیکن به سلامتی فایده میبخشد. فهمیدید؟ پول هم همین است، تلخ است لیکن برای زندگی ضرور است. خب آرزوی اساسی شما چی است؟ چه آرزو میکنید؟ چرا آرزو دارید؟ آرزوی من همین است که آرزوها البته بسیار هستند. آرزوی من همین است که بر سر من مادرم زنده باشند، سلامت باشند، دعاگو باشند. زیرا که من نصف زیادی حیات خود را به پدر گذراندم و مادری من برای من همچون پدر هم هستند، هم مادر هم هستند و اون کس حالا در مهاجرت می باشند و من بسیار میخواستم که در مهاجر خود را تنها حس نکنند، سلامت باشند، بیمار نشوند و در بین همین آرزوها میخواهم که اون 2 نفر فرزندانی که من دارم یک شخصانی با آبرو شوند، یعنی سری پدر و مادر خود را خم نکنند، به یگان کاری که دست میزنند موفق شوند. و باز یگانه آرزوی همین یک آرزوی من همین است که صف بیماران کم شوند و جامعه باید سالم باشد، جامعه باید فرهنگ دوست باشد، جامعه باید
چی گویم وطنی خود رو دولتی خود رو از صمیم قلب دوست دارد و برای پیشرفت آن سهم خود را گذارد. در مکتب صنعتی به نام الفبای شهر بوستان تشکیل کردن شعبه اکتیوری چگونه پیدا شد؟ البته وقتی که ما در تئاتر روسی کار میکردم صفی هنرمندانی که زبان روسی رو میدونن خیلی کم بودن. به تئاتر باید کادر جمع کردن در کار بود برای نمایش های بچگانه و همین فکر آمد که در مکتب صنعتی به نام شادمان الیفوف یک گروهی اکتیوری هست. چرا من به همونجا من بعد خلاصه بردم که روم خودم درس دهم خیلی که با من در کار است، یعنی کادرهای آینده اون اکتورانی که آینده در تئاتر کار میکنن باید از اول قشت اول رو باید با همون مکتبی که ما کار میکنیم همون چیز رو آموزن. برای همین من رفتم با یک چی گویم جمع کردم کودکان رو با اونها کار میکردیم درس ها میگذاشتیم و چند نفری اونها الکی در تئاتر کار کرده استودن. فهمو این یگان مبلغ یکی از راه‌های مبلغ به دست آوردن بود یا اینکه نه؟ نه من میگویم که من برای مبلغ کار نمیکنم. مثلا آدمانی هستند که کار میکنن برای که زندگی کنن. من برعکس من زندگی میکنم برای که کار کنم، برای که فعالیت کنم، برای که سهم خود را گذارم. خب شعار شما در زندگی چی است؟ شعاری من در زندگی نمیدونم. شعاری من از روی یگان شعار شما کار نمیکنید؟ من دنیای خود را دارم، من دنیای خود را دارم، شعاری خود را دارم. و چی هستمون دنیای شما؟ من چی گویم گفتاری نیک، رفتاری نیک، پنداری نیک، همین شعار است که با همه انسان ها با آدم ها باید همین طور مناسبت کرد، زیرا که از همه قیمت ترین در دنیا این آدم است، انسان است و مناسبت انسانی برای من خیلی هم چیز یک بی ارزش است. رقابت در کار شما چه اندازه است؟ مثلا در هر یک کار حتما هست رقابت، در بازار حتما رقابت است و در کارگردانی شما چگونه است؟ در ساحه صنعت رقابت خیلی زیاد است و من بسیارتر رقابت رو در خود میبینم. من با خود رقابت میکنم، من با یگان نفر رقابت نمیکنم. با خود فقط با خود. وقتی که من یک کار رو میکنم الکی اون رو خلاصه برآوری میکنم و باز با خود یا با مقصد میگذارم که باید از این هم یک زینه بالاتر باشد. یعنی من چی گویم دنیای خود رو دارم و این مهارت خود رو میدونم، اون در کدام سطح استعداد دارم اون رو هم میدونم، تحلیل هم میکنم و وقتی که این یا اون کاری که من میکنم اگر برای من پسند آید بس است، تمام، با من فرق ندارد و دیگران پسند میآید یا نه فرق ندارد. زیرا که من بسیار یک مشاهده کار هستم و مردم با چی نفس زندگی میکنند، مردم چی رو میپذیرند، با مردم چی معقول است یا معقول نیست من الکی میدونم و من کوشش میکنم که در دایره همین خلق عادی باشم. من کوشش میکنم که اون چیزی که مردم عادی میخواهند من هم همین چیز رو میخواهم و من هم از یک عائله دهقان هستم. برای همین من درد مردم رو خیلی خوب احساس میکنم، درد مردم جامعه امروزه رو من خیلی خوب درک میکنم. برای همین وقتی که من این یا اون نمایش رو میمونم روی صحنه میگذارم، وقتی که به خودم پسند آید من دیگر تمام و این لحظه حالا نشده است. ما نمایشنامه شما رو تماشا کردیم، نمایشنامه که آخرانه که با نام بلبل خوجنده بود، اینه که سبک و اسلوب دیگر بود. مثل که در تئاتر بود دیگر بود، البته با در آنجا سراینده هم بودن به فکر من. بله. چگونه پیدا شد نقشه این برنامه؟ کی فکر کرد که باید همین گونه شود؟ البته وقتی که به ما گفتن که بخشیده به 700 سالگی تئاتر، بخشیده به 700 سالگی کمال خوجندی، تئاتر خواجه کمال باید سهم خود را گذارد. البته ما این فکر را داشتیم که ما هم تئاتر که به نام کمال خوجندی است باید یگان کار را انجام دهیم و هم فکر اومد که درباره کمال خوجندی ما نمایش میگذاریم و بعد چند در جستجوی اثری بدیعیت شدیم
ва чанд пешниҳодҳо ҳам буд дар бораи хоҷа Камоли Хуҷандӣ асарҳо ва дар охир ба хулосаи ман ки коргардон таъин шуда будам барои ҳамин намоиш ба хулосае омадам ки бояд бо устод Озарах суҳбат кунам. Як ҳамин фикр ба сарам омад ва устодро даъват кардам, дар ҳамин ҳуҷраи корӣ нишастем, суҳбат кардем ва ман он идеяҳое ки мехостам гуфтан гирифтам. Баъд устод ҳам гӯш кардан гуфтанд ки шумо гуфтан гиред гуфтам. Ман ки бо як илҳом, бо як завқи баланд гуфтам ки устод ман мехоҳам ин хел шавад. Оҳо гуфтанд ки хуб Сӯрабҷон, ман шумо ба занг мезанам. Баъд ба дастгири рӯз занг задан, биёед асар тайёр. Вақте ки рафтам ба ҳуҷраи кории устод Озарахш, он кас барои ман хонда доданд ки хеле мо як чизи муваффақ шудани сабаби муваффақ шудани ин намоиш дар он буд ки коргардону муаллиф ҳамфикр буданд. фаҳмидед? Яъне мо баҳс ҳам накардем инқадар. Яъне ки он идеяе ки масалан ман як луқма партоям, устод як луқмаи дигар партофтанд, ҳамихе занҷирбанд шудему як идеяи нав пайдо шуд. Ва он асарро ки вақте ки устод ба ман пешниҳод карданд, ман аллакай хостам ки тезтар ҳамин корро оғоз кунам ва боз дар доираи интихоб намудани ҳофизон, яъне сарояндагон, устод Озарахш ҳам якчанд маслиҳатҳо доданд ва мо ба ҳамин хулосае омадам ки он сарояндаҳое бояд иштирок кунад ки ҳам маҳорати сарояндагӣ дошта бошад ва ҳам маҳорати актёрӣ дошта бошад. Барои ҳамин мо даъват намудем Рустам Азимӣ, ки вай аввал пештар ҳунарманди театр буд. Дар театр кор мекард? Бале, дар театр кор. Фараҳманд Каримов, ки вай ҳам дар театр кор мекард, дар театри Наврасон кор мекард. Умарҷон Қобилов, ки дар театри Хоҷа Камоли Хуҷандӣ ҳам сароянда, ҳам ҳунарманд кор мекунад. Ва Санҷари Абдумалик, ки вай ҳунармандӣ надорад, аммо дар рафти кор аллакай бисёр чизҳоро омӯхт барои худ ва як гуфт ки ако ин кайфияташ тамоман дигар будааст. Ва ҳамин 4 нафар сарояндагонро мо даъват намудем дар нақши дарвешон, ки онҳо як баррандаи намоиш буданд, яъне ровии ин намоиш буданд, ки аз ин саҳна ба ин саҳна гузаришҳоро нақл мекарданд ба воситаи суруду шеъру амал. Шуморо дар ҳаёт чӣ ғамгин мекунад бисёр? Аз чӣ ғамгин мешавед? Ман бо бисёр одамон ҳамкорӣ мекунам, сару кор дорам, суҳбат мекунам. Маро як чиз хеле ғамгин мекунад ки вақте ки инсон, одам барои манфиати имрӯзаи худ истифода мебарад роҳи фиребро, найрангро, дурӯғро ва дурандешӣ намекунад. Чӣ гӯям? Ин барои як кораш ки ба анҷом расад, ҳар роҳҳоро истифода мебарад ки барое ки ба мақсади худ расад. Аммо дурандеш нест, яъне фикр намекунад ки охир офтобро бо доман пӯшида намешавад. Вақте ки ман ҳақиқатро медонаму инсон боз ба чашмам нигоҳ карда дурӯғ мегӯяд, аз ҳамин чиз ман хеле ғамгин мешавам. Ва ман сир ҳам бой намедиҳам ва ман намегӯям ки ту дурӯғ мегӯӣ. Ман ба ин одами дурӯғгӯю фиребгар раҳмам меояд ки оянда ин одам чӣ мешавад? Охир бо роҳи дурӯғу фиреб одамизод дур намеравад. Ва ҳамин лаҳза метавонад ба як мақсади кӯчаки худ бирасад. Аммо ман гумон мекунам ки касе ки мақсади баланд мегузорад барои худаш бояд ба роҳи рост равад. Хуб, ҳунарманд бояд чӣ гуна хислатҳоро дошта бошад ки бо коргардони ҷавону муваффақ Сӯҳроб Шейхов кор кунад? Чӣ гуна хислатҳо? Албатта аввалан ин ки барои хислатҳои агар инсонӣ гирем, агар бояд гӯш карда тавонад, қабул карда тавонад ва вақте ки коргардон чӣ гӯям камбудии ин ё он ҳунармандро мегӯяд, бояд онро қабул карда тавонад ва ҳамин замон ислоҳ карда тавонад. Яъне ҳунарманд бояд ба коргардон бовар карда тавонад. Зеро ки муваффақ ё номуваффақ шудани ҳунарманд дар дасти коргардон аст. Коргардон бо идеяи худ намоишро рӯи саҳна мегузорад ва ҳунарманд аз ҳисоби коргардон муваффақ мешавад. Коргардон ҳам аз ҳисоби ҳунарманд муваффақ мешавад. Яъне
театр искусство коллективное мегӯянд. Бояд ҳама каса сарҷам бошиму аз паи як идея бошем. кори кадом коргардонҳоро шумо пайгирӣ мекунед? ман дӯст медорам бисёр коргардонҳоро дӯст медорам, намоишҳои онҳоро мебинам, тамошо мекунам ва барои худ таҳлил ҳам мекунам. ва ман чӣ гӯям, вақте ки одам агар ки хоҳад почерки худро дошта бошад дар соҳаи коргардонӣ, вай бояд болои худ кор кунад, не ин ки аз паси як кас даъвату пайгирии як каси дигар бошад. Албатта барои чӣ гӯям, барои як илҳоми тоза гирифтан ман кори дигар коргардонҳоро тамошо мекунам, камбудиҳошонро мебинам, муваффақиятҳошонро мебинам ва мегӯям ки бисёр як намоиши олӣ мондиам. Мисол ман бисёр намоишҳои Барзу Абдураззоқовро хеле писанд мегирам, барои ман маъқул аст ва равиши кори ин кас ба ман маъқул аст. Дигар коргардонҳо масалан Нозим Меликов, Султон Усмонов дар Тоҷикистон, ман бисёр ҳамаи коргардонҳоро ман эътироф мекунам, ҳурмат мекунам. Ҳар каси онҳо почерки худро доранд ва ман ҳам мехоҳам ки почерки худро дошта бошам. ҳатто ба ман дар Душанбе бисёр як нафарҳо ҳастанд, мегӯянд ки чаро почерки Сӯҳроб Шейхов дигар аст. аммо ман намедонам ки почерки ман чӣ хел аст, лекин ман он дунёи худамро дорам. Ман аз он дунёе ки ман дорам, ман бо ҳамин дунё кор мекунам. ин чизро аллакай баҳои ин чизро аллакай тамошобинон мебинанд. дар 5 сол худро дар куҷо дида мехоҳед? Дар худ чиро иваз карда мехоҳед дар 5 соли минбаъдаи ки аллакай аст? ман мехоҳам рушд ёбам. иваз кардан ба фикрам не. Ман ҳамихел мехоҳам ки маҳорати коргардонии худро сайқал диҳам ва чӣ гӯям, фақат ба пеш равам ва саҳми худро гузорам. хуб, ҳунарманд бояд кадом корҳоро анҷом диҳад ки бояд муваффақ шавад, ҳарчи тезтар аз диди нигоҳи коргардон? ҳамин масъала хеле масъалаи нозук аст ва он нафароне ки фикр мекунанд ки ин ё он корро анҷом диҳам ман муваффақ мешавам, хеле иштибоҳ мекунанд, хато мекунанд. ҳунарманд, санъаткор бояд рӯз аз рӯз кор кунад, фақат кор кунад, меҳнат кунад, болои худ маҳорату истеъдоди худро сайқал додан гирад. ҳатто як бузургворе гуфтааст ки вақте ки дар бистари беморӣ хоб пеш аз маргаш, вақте ки наздиконаш ба вай доду вой карда вай мекунанд, вай мегӯяд ки камтар хомӯш истетон, я наблюдаю как я умираю. гуфтаги, яъне ман фаҳмидан мехоҳам ки ман ҳама чизро омӯхтам, ҳама чизро фаҳмидам, вале ман як чизро намедонам ки инсон чӣ тавр мемирад. халал нарасонитон, ман фаҳмидан мехоҳам ки ман чӣ тавр мемирам. яъне санъаткор бояд то охири умр дар ҷустуҷӯ бошад, дар кор кунад, пеш равад. чӣ гӯям, дар ҷо санъат сарҳад надорад. Яъне мо бояд то охири умр як хел кор кардан гирем. Муваффақ мешавем ё не, ин баҳоро аллакай худи мухлисон медиҳанд. хуб, аз мурдан метарсед? аз ёш мурдан метарсам. аз ҷавон мурдан? аз ҷавон мурдан метарсам. барои чӣ? барое ки ман орзуҳо дорам. ман бояд як коро кунам ки чӣ хеле ки мегӯянд зиндаву ҷовид монд, ҳар ки накунам зист, казақӣ ба зикри хайр зинда кунад номро. ҳамон коре кардан дар коро. ман бояд чӣ хеле ки пештар мегуфтанд, мард бояд хона созад, дарахт шинонад ва чӣ сеюмаш фарзандро тарбия кунад ки номаш монад. барои ҳамин ман мехоҳам ки ба фарзандони ман ба орзуи ҳавасашон расанд. ман мехоҳам ки як саҳми худро камтар бошад ҳам дар ҳамин соҳаи санъат гузорам, дар соҳаи театр гузорам, ки яъне беҳуда зиндагӣ накунам. яъне чӣ хеле ки мегӯям ку як ба ҳамин дунё ман бо умед омадам, бояд дигаронро ноумед накунам. мо як бахш дорем ва барои шумо пешниҳод мекунем якчанд аксҳое ки шумо дар дунёи маҷозӣ аллакай гузоштед ва яке аз ин расмҳо ин гуна расм аст. бале, ин сурат дар Зверополис гирифта шудааст. ман ҳар ҳафта рӯзҳои истироҳат
фарзандонро ба ягон ҷо мебаранд ва вақте ки мо аллакай шунидем ки дар хуҷанд зверополис пайдо шудааст ва фарзандонро гирифтам барои тамошои ҳамин ҳайвонот. Онҳо хеле дӯст медоранд ва вақте ки ба он ҷо ворид мешавӣ аллакай худат ҳам давраҳои кӯдакии худро ба ёд меорӣ. хуб расми дуюм игноризм аст. خب این از این رسم بسیار چیزها аллакай мушоҳида карда мумкин аст аз нигоҳи ду нафар. Не, ин он чизе ки шумо мегӯед ин чиз нест. Ин шаҳри Душанбе аст, театри Маяковский, фестивали нигоҳи нав, фестивали театрии нигоҳи нав аст ва ин дуюм ошноии ва ҳаст. Театри Маяковский буд ва дар он ҷо мо дарсҳои устод шогирд ҳам мегузаштем ва дар вақтҳое ки танаффус мешуд як мансард доранд. این مانسرد است. با همونجا برآمده قهوه می نوشیدیم و اون دختره که در صورت است این اکتریس تئاتر جوانان است که بسیار یک دختری که شوخ بود که هم والنتیری فستیوال بود که مهمانان رو نمیگذاشت که تنها ماند. یکی از مهمانان شما بودید، شما رو هم تنها نگذاشت. بله این یک وقتی تنفسی که در دوره فستیوال بود. عکس نوبتی میگن هست. عکس با بهترین عکس است این عکس از نمایشنامه بلینداژ که ما بخشیده به 70 سالگی ایدی غلبه روی صحنه گذاشته بودیم در تئاتر روسی به نام پوشکین شهر بوستون. در آنجا من در نقش کاپیتان خلیبنیکوف و رستم عظیمی در نقش یفریتر خولц در اون یک صحنه داشتیم که بسیار یک صحنه تاثیر بخش بود و این عکس از همانجا است. چرا از این حیات به خود گرفتن میخواهید؟ بسیار چیزها رو. به خود چی مصلحت میدهید؟ از راه انتخاب کرده خود برنگردم. کی آخرین مرتبه جنگ کردید؟ دوره مکتبی بود. در دوره مکتبی. زیبایی زنها رو در چی میبینید شما؟ زیبایی زن رو در قلب زیبا، در سیرت زیبا میبینم. خب زیباترین زن برای شما غیر از اویلا؟ برای من تمام زنهای تاجیک زیبا هستند و من میگویم که خداوند تمام زنها را زیبا آفریده است و برای چی زنهای تاجیک یک چیز به یادم آمد که حافظ شیرازی میگوید که اگر آن ترک شیرازی به دست آورد دل ما رو به خال هندویش بخشم سمرقند و بخارا را و لایق بزرگوار جواب گردانده است که اگر حافظ تو میدیدی جمال دختری تاجیک برایش هدیه میکردی تمام روی دنیا را. این هم جواب شماست. برای زنهای تاجیک برای من بسیار زیبا هستند و من با استاد لایق هم فکرم که اگر حافظ تو میدیدی جمال دختری تاجیک برایش هدیه میکردی تمام روی دنیا را. احسن. رقم دوست داشته شما؟ 7. برای چی؟ نمیدونم. 7 را دوست میدارم. کارگردان بهترین برای شما؟ بهترین ها زیاده. سوال نوبتی با محبت از نگاه اول باوری دارید؟ بله. در اینجا سوال های بلیط مالکه به انجام رسید و آخرین سوالی که برای شما پیشنهاد شد سوال شما با تماشابینان. سوالی من یا بله شما باید با تماشابینان یک سوال پیشنهاد کنید. وقتی که تماشابینان جواب رو پیدا میکنن توفه‌اش هم بازم از شما باید باشه. چون میتونید از کارگردانی سوال تید وقتی که نوار ما رو در تلویزیون یا که در رسانه‌های اجتماعی تماشا میکنن بعد که در کامنت‌ها مینویسن جوابش رو و ما پیدا میکنیم این نفر رو. سوالی من همین است که در تئاتر خواجه کمال خوجندی چگونه نمایش ها رو دیدن میخواهید و یعنی در کدام موضوع باشد؟ یعنی درد شما چیست؟ ما هنرمندان درد جامعه رو پیشکش میکنیم. برای همین چیزی که چه خیلی نمایش ها رو در تئاتر دیدن میخواهند تماشاگران. بهترین. ما برای شما تشکر میگیم که برای اومدید اشتراک کردید صحبت کردید. واقعا هم صحبت صمیمی بود. باردارم که همه سخنهایی که بود پرسیدیم ولی همه‌شو درست جواب دادید تا جایی که ما میدونستیم. سلامت باشید. برای شما تمنا میکنم که همیشه سلامتی پیشروی کار رو تمنا میکنیم. به شما نیز موفقیت ها خواهانم. تشکر برای دعوت. سلامت باشید. خب تماشاگران عزیز و ارجمند شما تماشا کردید برنامه راز رو از تلویزیون آزیا. من باور علیمارов و مهمون اولی برنامه ما بودند که ما برنامه رو نو آغاز کردیم و مهمون نخستین برنامه ما یکی از کارگردان‌های موفق
ва коргардони ҷавон Суҳроб Шеков. Ташаккур. Саломат бошед. Саломат бошед.